раҳмон писарашро шахси дуюм дар тоҷикистон таъин кард. газпром газро ба қирғизистон бо нархи гарон мефурӯшад. дар тоҷикистон рӯзноманигор ба 1 соли зиндон маҳкум шуд. президенти тоҷикистон эмомалӣ раҳмон писари худ Рустами Эмомалиро ба мансаби стратегӣ дар сохтори давлатӣ ба вазифаи раиси палатаи болоии парлумони Тоҷикистон таъин кард. дар ин хусус хадамоти матбуотии раис ҷумҳур Раҳмон иттилоъ дод. ба раиси наве ки сиёсатмадори вазнини тоҷик Маҳмадсаид Убайдуллоевро ҷойгузинӣ намуд, раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода ва раиси вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон Ёдгор Файзов муовин гардиданд. раҳмон дар ҷаласаи якуми палатаи болоии парлумони Тоҷикистон даъвати шашум суханронӣ карда, писарашро табрик кард. ҳамчунин Рустами Эмомалиро ба муносибати раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон Аҳмадзода Раҷаббой ва Файзов Ёдгор ба ҳайси муовини аввал ва муовини раиси Маҷлиси Миллӣ интихобшуданашон табрик гуфта, ба онҳо низ барори кор мехоҳам. ёдрас мекунем ки 15 апрел, яъне 2 рӯз қабл аз таъиншавии нави писараш, президент Раҳмон бо президенти Русия Путин суҳбати телефонӣ дошт, вале хадамоти матбуотии Раҳмон ба ифшои ҷузъиёти суҳбати онҳо шурӯъ накард. мушоҳидон қайд мекунанд ки эҳтимолан Раҳмон барои ризояти таъин кардани писараш ба мансаби калидӣ ба Путин занг задааст. бо назардошти робитаҳои деринаи мустамликавӣ бо Русия, ин тааҷҷубовар нест. бо дарки масъулият ба халқи Тоҷикистон савганд ёд мекунам ки сиёсатшиносон мегӯянд, ки тибқи қонунгузории Тоҷикистон, Рустами Эмомалӣ ҳоло дуввумин шахсе дар кишвар баъд аз падараш Раҳмон мебошад ва дар сурати вафот кардан, беморӣ ва ё истеъфои президенти кунунӣ, ӯ вазифаи президенти Тоҷикистонро ба ӯҳда мегирад. қонунбарори кишвар бедариғ сафарбар месозам ва манфиатҳои миллат. депутати Жогорку Кенеши Қирғизистон Жанарбек Акаев таваҷҷӯҳи худро ба он ки чаро дар заминаи паст шудани нархи нафт ва газ дар тамоми ҷаҳон нархи сӯзишвории кабуд дар Қирғизистон боло рафта истодааст, нигаронид. Акаев чунин саволро дар ҷаласаи парлумон иброз намуд, менависад Радиои Азаттик. ёдрас мекунем ки имрӯзҳо Газпром Қирғизистон, ширкати фаръии Газпроми Русия, ба тарофаҳои зерини газ мувофиқат дорад. 1 метри мукааби газ барои аҳолӣ 1763 сом ва барои шахсони ҳуқуқӣ 21,3 сомро ташкил медиҳад. Долларга алат 1 кубын. Келиши 165 долларга, а бизге 230 доллардан. бояд қайд кард, ки ширкати русии Газпром газро аз Ӯзбекистон мехарад ва барои 1000 метри мукааб ба Қирғизистон бо нархи 220 доллар мефурӯшад. фарқ дар арзиши газе, ки мустақиман аз Ӯзбекистон метавон харидорӣ кард, барои Қирғизистон 100 доллар барои 1000 метри мукаабро ташкил медиҳад. рӯзҳои охир дар биржаҳои ҷаҳонӣ арзиши газ коҳиш ёфта 75-80 долларро ташкил дод. Жақсы жаманбы 2010-жылы биз коршинос Шаирбек Маматокторов мегӯяд, ки ширкати Газпром газро бар Қирғизистон бо нархи гарон мефурӯшад. Газпроми Русия газро аз Ӯзбекистон бо арзиши 120 доллар мехарад ва ба мо бо арзиши 250 доллар мефурӯшад. барои муқоиса, Тоҷикистон узви ҳамкории иқтисодии Авроосиё набуда, бо Ӯзбекистон шартнома баста газро бо нархи 120 доллар мехарад. Газпром ба Беларус газро бо арзиши 127 доллар мефурӯшад. президент Александр Лукашенко нархро баланд мешуморад ва кӯшиш дорад онро то 90 доллар коҳиш диҳад ва ӯ ҳақ дорад, зеро дар бозори ҷаҳонӣ нархи сӯзишвории кабуд 75 долларро ташкил медиҳад. оё дуруст аст, ки дар пасманзари чунин нархҳо дар ҷаҳон Газпром фурӯши газро ба Қирғизистон бо арзиши 250 доллар идома медиҳад ва ҳукумати мо хомӯш аст? мо дар бораи кадом иттифоқ ва дар бораи чӣ гуна мушорикат суҳбат карда метавонем, мегӯяд Маматокторов. Ерки күчтүү төраға болса, президентти тыйып койгонго укугу жетет. додгоҳи ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе рӯзноманигор Далер Шариповро ба 1 соли зиндон дар колонияи низомаш умумӣ маҳкум кард. дар ин хусус Азия Плюс бо истинод ба адвокати рӯзноманигор Абдуманнон Шарифов хабар дод.
додгоҳ Далер Шариповро мутобиқи моддаи 189 Кодекси ҷиноии ҷумҳурии Тоҷикистон бар ангехтани кинаву адовати миллӣ, нажодӣ, маҳаллӣ ё мазҳабӣ айбдор донист. оно аз як китобча гунаҳгор мекунанд ки он китобчаро гӯем ки ягон хеле хатогӣ дар он китобча дида намешавад. падари Далер аз ҳукми эълоншуда изҳори норозигӣ кард. мо умедвор будем ки Далер имрӯз аз толори суд озод мешавад ва ба назди хонаводааш бармегардад, аммо мутаассифона ин тавр нашуд. ёдрас мекунем ки рӯзноманигор Далер Шарипов рӯзи 28 январ аз ҷониби мақомоти ҳифзи ҳуқуқ бо иттиҳоми экстремизм боздошт гардид. бояд қайд кард ки тибқи гузориши ташкилоти адолат барои рӯзноманигорон Тоҷикистон дар таъқиби хабарнигорон бинобар фаъолияти касбиашон дар минтақа пешсаф мебошад. намуди асосии ҳамла ба кормандони васоити ахбори омма дар Тоҷикистон ин ҳамлаҳо бо истифодаи механизмҳои ҳуқуқӣ ва ё иқтисодӣ, пеш аз ҳама айбдоркунӣ дар экстремизм, робита бо террористон, таъқиби ҷиноятӣ ва ҳабси кормандони васоити ахбори омма мебошад. аз соли 2017 то 2019 шумораи ҳамлаҳои ошкоршуда аз ҷониби шахсони мансабдори давлатӣ, инчунин таҳдидҳои табиати ғайримуҷоз ва ё киберфазо ба ҳисоби миёна 3 маротиба зиёд шудааст. хабарнигороне ки мақолаҳои танқидӣ менависанд ба таҳдид ва таъқиб дучор мешаванд ва дар ҷиноятҳои гуногун айбдор карда мешаванд, гуфта шудааст дар маъруза. лекин ба фикри ман ки ягон вобастагӣ ба сирри давлатӣ ба чиз вобастагӣ надораду просто уснаш салоҳияти суд.